Анака ҳама ҷои зури зуруш. 15 та. Мухлисои Барселона бишинанд авсалаки гиря кунанд, ки чӣ хел мо ин қадар хубе ки лига чемпион, чӣ хел Месси обратно биёре, Неймар биёре, намешавад дигар. Ҳала тамоми тӯпои тиллоӣ ки Роналду гирифта 2008, 13, 14, 16, 17. Кубки Европа 2024 ира аму қати Аталанта брида буд ку ба фикри мамой ва гумшина раҳмат пато. Ва иҷа сарш кардем Карло Анчелотти мега мухлисои Барселона ва иш Карвахалето, Милитао, Алаба, Ҷуд Беллингем, Голассо, Вини, Дина Хетрик, Борусия Дортмунд, Килиан Мбаппе. Ва иҷа даш дигарош. Пеш ки брем иҷа? Рюдига мега биёҷа. Рюдига, салам алейкум, Рюдига, баскет буда. Аз ку? Раса фела менди ту ҳуш надори ба худо қасам ҳами вес бозӣ сезонро ҳам ту меринӣ. Не Русия. Баҳар, дагуле, салам аби. Салам алейкум аби. Ва тамоми кубокҳое ки Реал вақти пеш гирифтагиай, Натсионс лига номошон ё Ла Лига даврои ганда пешан 1980, 79, иҷа 32. Инам хали пура ҳамун як рӯзи ҳамаш кубоки хелсо меша, ҳамаша ман нишон додам. Бачако, Инстаграм ман медроем инҷа истида иста ягон ҷода мемонум ша. На суратҳои зур, видеои чотки, айдурнои стадион, айпроён, айлибоҷо. Барои Инстаграм ҳатман обуна шед ки аям хеле чизо хабардор шед ва оҷа дар бораи шаҳр аст видео. Барои илтимос дастгирӣ соз кунем ки мада камтар результат шавам, ман дигар стадионҳо бирам. Бо ман план дорам Италия, Англия, Франсия, любой ҷо мерам. Ман ҳамаша барои шумо мекунам. И парчам любой стадиона бояд бина ва дар охираш Тоҷикистон ба пеш. Ва иҷа тарзи сохтанаш баҳора тирамоҳ либои намуд. Аби чӣ хел стадиона ба худо қасам ай пеш мебинед, ай дарунш медоред девонагӣ бада киноги хел сохтанаш ранги роберт ҳама ҷо оҳан боҳан. Ва иҷа дар бораи стадионаш бо як бори дигар гирдванша либои ҷоша нишонтон метавон. Шумо фақат ҳамин лайкотон намоне комменти хушрӯ бинависед, хотири ин қадар меҳнату расход тамом, ягон кор накунед. Ман шуморо як чизи интересниро нишон метавам. И тӯб 1920 то 1940 сола онлашобар айнеиш 1930 сол. Чай фанк на аймада чун чанд сол кав и вообще ба ки боз када уша ак биё бигӣ. Иам 20 то 30 ай. Чиликои кома таҷик. Ха бо дальше мерем. Ва дарунаш и вообще чизое ки даврои пеш пеш будагиянд. Ини хеле дарунаш айс омада мисол не хеле дарунаш анака дашоз бо кубоко мешава ба ҷои ҳамун ҷои кубокои нав наву ҳамун тарафҳои пеш дар нози ҳамаша бо нишонтон метавам. Ина иҷа биё хайҷара сар кунем. Лига и ҳаму Испания, Натсион лига, лига и ҳаму вақт пеш яъне чӣ будага охи? Лига, Ла Лига, бале. Ин хали пуран ҳамаш. Ҳамаш короче Ла Лигоя. 1964, 65, 67. Бо дальше рафта. Ва дальше дига кубко мешаванд? Суперкубки Испания 1988 сол. Инам Кубки Испания. Иёшам Кубки Испания. Суперкубок 2003. Я бор дига мара голон шуд. Мухлисои Барселона барои ҳамқа гапҳои безеб мара нависед дар комментариҳо, тамошо кунед. Суперкубок кира бурдага? Барселонара. Иша бине кира бурдага? Барселона. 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 Бу Барселона. Шумо даҳатон кандагӣ бишине бо мара дар коммент ҳар гап гуфта ё кубок бурдесан ҳар сол. Ҳамаш кубоки Испания ҷа короче. Давид Алаба ин кор кардам, папляни шидам дар бозӣ. Вайҷа бачако the best FIFA men's player Luka Modric 2018, Криштиано Роналдо и 2017 гирифтага, бо Роналдо 2017 гирифт, не 16 бахши зиёд. Роналдо FIFA World Player, яъне игроки зури ҷаҳон Мирович. Ишам Роналдо ай. Ишам Роналдо ай, буси тилоӣ. Ишам Роналдо. Роналдо Назарио, Луи Фиго, Зидан. Инам хали. Ин перчатка ки гирифта? Мана интерес чид. Касилиас. Икер Касилиас дар ёди кадом даста коммент абнайсед. Ва ҷои нав шербачо. Кубокои бонав, Копа деле ла УЕФА 1986 сол. Ишам УЕФА кубок ФИФА, яъне ҷаҳонӣ ки ба Лига Чемпион фаҳмибра, ба Лига Европа кадом бирдага қатиу боз мекунад. Хахтон фаҳмиди. Бо ай Азия кадом боз мекунад қатиу ҳам кам хе короче. Копа Латина ва иш як омад короче. Бо дальше рафтем. Ва бачако тамошо кунед хушрӯгира охи. Ва хушрӯгира тамошо кунед. Хушрӯгира тамошо кунед, онаам зиндагиро обара. И клубе ки я барбара маза шакрезондагай. Ҳала Мадрид деунаги стадиона чӣ хали сохтаг. Эҷа ҷои комментаторое ба фикрам. Ora señoritas con golazo, golazo мега ку амиай. Ба эҷа дальше. Шербачо, короче, полный музейро бурдем тамом кардем, фақат магазинш монда, як се та ҷои зурша шуморо нишон метам ва ба ҳамин тамом. Дар илтимос дастгирӣ соз кунед ки дигар стадионро бояд якҷоя бинем. Обуна шавед ҳатман. Ва яке аз ҷои беҳтаринаш футболкои Реал ҳала Мадридистас. Чаша бара ина футболкои чиста оригиналиш. 185 евро. Бой Ферлан Менди буда, Ферлан Менди бари дамусо парто. Ама игроки дига набуд. Ке Рюдига, Рюдига мешава хай. Е бача ценои юра бине 185. Ю демаян чамла. Е бача ту демай чи худат комантаҷи королевский клуб ё бани бро. Лука Модрич. Бала қимати баъд агар мехаридам. Ҳозираш дар худам итак бисёр расход кардам, намефурам бихарам ла ё. Анаки барои шумо падаркора аниқ ман мехарам. Шарф, парф, хеле парчами зебои Реал Мадрид. Ва бачако, чӣ видео диди ҳамаш тамом шид. Як ман падарка харидагим ай Барселона, ай Реал. Иншааллоҳ Тоҷикистон ман план дорам баъдои декабр миём. Турнири футбол мегзарам дар оҷа. Ки ҳама меем бе пул иштирок мекунем. Победитело призои зур дорем, сумам буда болош меонам барам ха. Ждать кунем. Чизи ҳама важи Инстаграм ай. Рамат.